ширкати дорувории софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё барои зиёд кардани риш ё барои кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ба шумо тавсия медиҳад ки ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия ва берун аз Россия дар муддати 2 рӯз карда мешавад. Аз номи юристи ҷей муроҷиат кун, скидкат мекунанд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали юристи ҷей. Умедворем ки тансиҳати хонаобод ҳастем ва бигзор ки ҳамеша сарбаланд ва тансиҳат бошем. Тамошобинони азиз, мавзӯи имрӯзаи мо яке аз мавзӯъҳои муҳим аст ки мумкин бисёри аллакай бохабар шуда бошем, чунки ин новости саҳар биромадагиае, вале мо нав камтар вақти холигӣ ёфтему дар ҳамин бора суҳбат мегзаронем. Умуман ягон бадие надорад. ҳастанд нафарое ки наворҳои моро интизор мешаванд ва аз хабарҳои мо мехоҳанд ки огоҳ бошанд. навори имрӯзаи мо дар бораи ҳамин аст ки пеш бисёр ба мо савол медоданд: оё чӣ хел ба мисли пештара метавонанд шаҳрвандони тоҷик аз Россия ба Тоҷикистон биёянд ё ки аз Тоҷикистон ба Россия раванд? Пештар аз ҳар ду тараф мешид, яъне ки аз ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам дар вақти ҳамин беморӣ сафар карда мешид, лекин танҳо гражданинои Россия метавонистанд рафта ва аз Россия бошад танҳо шаҳрвандои тоҷик метавонистанд омада ва хушбахтона иҷозат доданд ки мақсад аз ҷумҳурии Тоҷикистон ҳар касе ки дилхоҳ аст ба Россия дохил шавад ва аз Россия ҳар касе ки дилхоҳ аст ба ҷумҳурии Тоҷикистон низ оварда шавад. Лекин ин рейсҳо низ рейсҳои чартерианд, бародарони азиз. Ногуфта намона ки рейсҳои мунтазам нестанд. Лекин бар анамин сабабе ки беморӣ ҳоло ҳам нест шидагӣ нестанд, рейсҳоро мунтазам кардагӣ нестанд. Бар зами ҳамин бародарони азиз ки рейсҳо чартерӣ ном доранд, лекин шаҳрвандо метавонанд ки озодона рафту омад кунанд. агар ирам ба фикри мо, ба фикри ақидаи худмон, ба фаҳмиши худмон рейсҳои мунтазамам агар ки бигем хато намекунем, чунки дар ин новости иҷозат додагӣ ҳастанд. ҳозир мо ба шумо хубтар ҳамаша бо мехонему ва хондагии худмона аллакай пешакӣ таҳлил карда гуфтем ба шумо ки дар ҳамин навиштаҷот чӣ омадагиае, вале ҳозир бо як бори дигар мехонем, бародарони азиз. ин хабар касое ки мехоҳанд боз худшон бихонанд ҳамин хабара аллакай дар ҳама анами шабакаҳои интернетӣ нашр шидагиае, яъне ки сайти Российской Федератсия номи сайт tas.ru дар ин сайт ҳастад ва дар сайтҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар Sputnik TJ низ биромадагӣ ҳастад ва дар сайти MIT TJ биромадагӣ ҳастад. ин сайтҳое ҳастанд ки аз ҷониби ҳукумат ҳар пешниҳоде мешавад ба далели суханҳои ҳукумат ҳамин сайтҳо пешкаш мегардонанд. ҳамун чизеро ки вайҳо иҷозат метиҳанд, яъне ки ҳақиқат дора, ҳамин сайтҳо ҳамун чизои ҳақиқат дора пешкаш мегардонанд. касе ки хоҳишманда бод омада худаш бихонад пирратар. мо ҳозир як бори дигар мехонем, бародарони азиз. ҳар як нафаре ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз дошта бошанд, агар ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. ин духтури дандон бародари тоҷикай. айноми юристи ҷей муроҷиат кун, скидкат мекунад. ширкатҳои ҳавопаймоии Русия дар бораи парвозҳои нави чартерӣ аз Русия ба Тоҷикистон тасмим гирифтанд. иттилоъ додааст манбаъ аз сафорати Русия дар Тоҷикистон. яъне ки сафоратхонаи Россия дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе ҳамин чиза нашр кард ва дар инҷа гуфт ки бо ширкати ҳавопаймоии Ютейр Айр ва Уральский авиалиния аз Федератсияи Россия парвозҳо ба нақша гирифта шуданд. мехонем давомша. маълум шудааст ки дар ҳоли ҳозир дархости ширкати Ютейр барои анҷом додани парвозҳои чартерӣ дар хатсайри Душанбе Москав ва Хуҷанд Сургут ҳафтае як бор аз ҳар ду ҷониб барои баррасӣ ба мақомоти Тоҷикистон равон карда шудааст. инчунин ширкати Уральский авиалиния тасмим дорад барои анҷом додани парвозҳои чартерӣ дар хатсайрҳои дигар низ ба мақомоти Тоҷикистон дархост равон намояд. фурӯши чиптаҳо ба ин парвозҳо ва далели ворид шудан ба Русияро худи ширкатҳои ҳавопаймоӣ муайян хоҳанд кард.
гуфта шудааст ки баъд аз муайян шудани ин парвозҳо на танҳо шаҳрвандони русия балки нафароне ки далели ворид шудан ба русияро доранд низ метавонанд парвоз кунанд. яъне чӣ хеле ки оз мо дар аввали барнома гуфтем ки дигар танҳо шаҳрвандои русия не балки шаҳрвандои тоҷикистон низ метавонанд сафар кунанд ба федератсияи россия ба далели ягон чиз, мисол ба ягон сабаб. мисол мегирем ба ягон бемор ҳастанд, мехоҳанд ки дар россия табобат кунанд ё ки барои ягон кору фаъолият ё барои ягон бизнес рафтаниянд, ба далели ягон чиз шаҳрвандои тоҷик низ дигар озодона метавонанд ба россия парвоз кунанд, бираванд. ва мехонем давомша. дар ҳамин ҳол сафорат таъкид кардааст ки тибқи иттилои хадамоти марзбонии хадамоти федералии амнияти русия, шахсони хориҷӣ ва шахсони бидуни шаҳрвандӣ ки иҷозати иқомат дар русия доранд наметавонанд дубора вориди русия шаванд. ҳамин тавр нафароне ки иҷозати иқомат дар русия доштанд ва дар замони маҳдудиятҳо бо сабаби паҳншавии вирус россияро тарк карданд, имкон доранд ба русия дигарбора ворид шуда натавонанд. нафароне ки ҳаққи ворид шудан ба русияро надоштанд наметавонанд дубора ба ин кишвар ворид шаванд. теъдоди парвозҳо, хатсайрҳо ва таърихи рӯзи парвозҳо дар рӯзҳои наздик муайян хоҳад шуд. яъне ки рӯзҳои наздик ана ҳамон рӯйхати парвозҳо ки биромад ва чӣ тавр аз куҷо билет харидорӣ мекунанд, ҳамаша ин ширкатҳо худшон маълум ва муайян мекунанд, боз пешкаш мегардонанд ва иншааллоҳ ки пешкаш гардонданд ва мо ҳатман бо пешкаши шумо мегардонем ана ҳамин нашр кардагиҳои россияра ки чӣ гуна иҷозат дод барои харидорӣ кардани чиптаҳо. ва бародарони азиз, як чизи дигар ози мо ба шумо хотиррасон мекунем ки агар шахсое ки депортатсия шудагиянд, ӯ шахсиятҳое ки ихроҷ шудагиянд дар ин парвозҳо дубора рафта наметавонанд, чунки бисёре аз нафарҳо бо савол метиҳанд ки оё агар депортатсия шудагӣ бошӣ бо чӣ кадом роҳҳо метавонӣ ки ба ягон парвоз вориди россия шавӣ. дар ана ҳамиҷа низ қайд кардагӣ ҳастанд ки нафароне ки ҳаққи ворид шудан ба русияро надоштанд наметавонанд дубора ба ин кишвар ворид шаванд. яъне ки ин ҳамин чиза дар назар дорад ки ҳар касе ки депортатсия шудагия мисол ба сабаби ягон нарушения ё ки дигар чизҳо депортш кардагиянд ай россия, ӯво то кушодашавии депортатсияшона наметавонанд ки ба ин парвозҳо аз сари нав вориди россия шаванд. яъне ки федератсияи россия авфи намин депортатсияи муҳоҷиро кардагӣ нестай, вале ҳамин қадар дастгирӣ кардагие ки бо ана ҳамин ширкати ҳавопаймоии дита яташ ютер ва дигариш уральский авиалиния ба ҷумҳурии тоҷикистон парвозҳои худша оғоз кунад ва аз душанбе ба москваву аз хуҷанд ба суругуд дар як ҳафтае як маротиба парвоз муқаррар мекунанд. яъне ки аз москва ба душанбера парвоз карда ки омад, аз душанбе низ бо одам мегира ба россияра меравад, ба москвара, ва аз суругуд ки ба хуҷанда омад, аз хуҷанд низ боз одам гирифта ба суругуд меравад. танҳо дар як ҳафта як маротиба ин парвозҳо ба анҷом мерасанд. умум бигирем агар ба тоҷикистон ду парвоз мешавад, лекин дар шаҳри душанбе як парвоз ва дар шаҳри хуҷанд як парвози дигар. тамошобинони азиз, бародарони азиз, умедворем ки хуб дарк кардем аз таҳлилҳои мо ва аз хондагиҳои мо ки ҳамаша ба шумо пурра фаҳмондем. ва агар нафароне ки нафаҳмида бошанд, бародарони азиз, видеоро як маротибаи дигар тамошо кунед. ҳамаша мо гуфтагием ки чӣ тавраю чӣ хел ба анҷом мераса. ва як бори дигар мегӯем, ногуфта намона ки рӯзи парвозҳо ва харидорӣ кардани чиптаҳора ин ширкатҳои уральский авиалина ва ютер худшон муайян мекунанд ва пешкаш мекунанд, пешниҳод мекунанд барои хоҳишмандон. баъдан ҳамин кирдор ки ба амал омад бо навор мекунем, ба шумо хотиррасон мекунем. тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. ягон саволи дигар бошад дар инстаграми ма ё ки поёни ҳамин видео саволҳои худтона равон кунед. дар канали юрист TJ обуна шидана фаромӯш намекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.